Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Умедворум, ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве, ки ба канали ман подписатсия кардестен, шумоram хушомаден дӯстони азизам. Иҷада боша дӯстони меҳрубон, иди Рамазон да ҳавло када будуму бархедни пирожнӣ када будум, пухтупазои бисёр кадаги будум. Ваёша навор када буровардуму ҳами дуташ мондагӣ буданд да телефонум, ҳамра баҳри шумо навор кадагиум. Иҷа боша галупси тайёр кадагиум. Марҳамат, ишам тамошо кунед дӯстони азизи ман. Хӯрокҳое, ки ман пешкаши шумо мекунам, ҳамаи занҳо пухта метавонанд. Занҳои тоҷик иншоалло ҳама боҳунарем. Иҷада боша хай духтаракое, ки наметавонанд, нав ба шавҳар баромаданиянд, барои ҳамонаҳо хай кам-кам бо навор кадагиум. Чӣ хеле ки медонем, барои галупси боша болгарский дар корай, пиёз, гӯшт, картошка, сабзи, помидор дар корай. Аввал мо зербаки алқота меандозему, баъд фарш тайёр када галупсиёро тайёр мекунем. Иҷада боша дар дегмон рӯған андохтагиуму, баъд пиёза реза мекунам, меандозам. Айболош боша помидора реза када андохтагиуму, сабзи, картошка. Камтар хай помидору майдатар буд, томат андохтагиум. Ҳамаша хушрӯ када мезирбонему. Айболош боша об мерезем. Баъди дар дег об рехтан бошад, айболош, намак, приправа меандозему. Баъд болгарора тоза када фарш тайёр кадагиум. Барои фаршмон бошад пиёз дар корай, гӯшти қимакадагӣ дар кораю, бринҷ дар корай, намак, приправа дар корай. Фарша тайёр мекунем, болгароя тоза мекунему. Фарше ки тайёр кардем, баъд дар дили болгаро меандозем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, подписчикои беҳтарини ман, раҳмати калон. Худо ҳамаи шуморо нигаҳбон боша, ки видеои маро дастгирӣ мекунен, лайк мемонен, комментариҳои беҳтарин менависен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум дӯстони меҳрубон. Ман хурсандам, ки ин қадар обуначиҳои беҳтарин дорум дар каналам. Ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман, апаҷону хоҳарҷонои ман. Шумо чӣ хоҳише ки мекунед дар комментария менависен. Иншааллоҳ ё насиб када бошад, ҳама хоҳишҳои шуморо ман мекунам. Чӣ пухтупазе ки хоҳиш кадагиен, иншааллоҳ соғу саломат бошум. Якта пухта навор када мебурорум дӯстони азизи ман. Бисёритон хоҳиш када буден, ки дар наворотон музика намонен. Апаҷону хоҳарҷонои ман, инам хе видеоакҳои ман иншоаллоҳ ҳамааш бе музика мебурояд. Хай якта шортс партуфтестам, хай вайда ки бисёр гап зада намешавад. Вайда хай кам-камаки музика мондестам. А наворои калонам да боша иншоаллоҳ фақат ҳами пухтанмаю овози хидмат тамом. Ҳозир бовар кунед ҳамхе серкорум, хонам да гуфтагим ку наворум да устодорум дӯстони азизам. Бо ҳамхе кӯшиш мекунем, ки бисёри баъд менависем влог партоин гуфта. Мақсад рекламагиро хай бисёртараканд. Бо ман кӯшиш мекунем, ки баҳри шумо дӯстони азизам наворои навма бурорум. Хай бо вақтое ки ина мақсад ремонтҳои хонам тамом шуданд, вақте ки ба ҳазур шудам, баъд пухтупазои беҳтарина иншоаллоҳ баҳри шумо бо ман пешкаш мекунам дӯстони азизам. Иҷада боша гӯшто калонтар буданд, реза кардагиму дар блендер андохтум, майда кадиста будум, ки духтарҷонам ай мактаб омадак, биби Марьямҷон ай мактаб омадак. Ҳамҷа катима савол ҷавоб кадистай, дар наворум тофтагия хай духтарҷонам. Баъд апаҷону хоҳарҷоное, ки барои биби Марьямҷон суханҳои хуб гуфтен, дуоҳои хуб карден, ҳазор раҳмати калон, апаҷону хоҳарҷонои ман. Баъд якта хоҳарҷон нависагия, ки дар влоготон духтартона нишон тие. Хоҳарҷони ман, шавҳарам иҷозат наметиҳад, ки ман духтарама бисёр нишон тиҳам. Духтарҷон ма яки чашм мекунен, гуфта мақсад хай бисёри баъд дар кор нест нишон додан. Хай яке нишон метиҳам иншоаллоҳ. Дар шортс партуфтагиум ҳами вақте ки нав влогҳои када будам, ҳами ютуб канали мана кушодан ша ба фикрам 1 сол шудме. Ҳамуҷада кам мондагиум ша духтарҷон маха дар наворум. Ин иҷада боша чӣ хеле ки мебинед зербаки ман кадаги тайёр шуда. Очаҷон мине ки мода фаҳмондагиянд, ки зербака чӣ қадар хушрӯ бирён кунӣ, сирхак бирён кунӣ, хӯрок чӣ қадар бомазза мебияд. Ин иҷада боша баъди зербака бирён кардан об андохтагиуму намаку приправа андохтагиум. Баъди дар дегмон об андохтан бошад, баъд фарша тайёр кадагиум. Дар косамон боша пиёзай, гӯшти қимакадагияю, бринҷ андохтагиум, айболош боша камтар приправаю, намакам андохтагиуму фаршма якҷоя кадагиум. Баъди фаршмон тайёр кардан бошад, баъд болгарода меандозему, болгарора ба дар дирини дег меандозем. Мемонем ба хушрӯ када мепазад. Иҷада боша хӯрок тайёр кардиста будум, ки светомон мурдай.
дар штатив бошад телефона мондагиам ба вай лампа дорад, гирён мешавад, хушрӯ рӯшан мешавада. Иҷода бошад хӯрока тайёр карда иста будам ки свет мурд. Иҷа камтар хиёл кардам ба наворум торик омада дӯстони азиз. Ина ҷарчи хеле ки мебинен болгарскиёра боша, фарш пур кардагиому ба камтари фаршим зиёдтӣ кард. Ман дар зербакам гӯшт наандохта будум, ҳамин фарша ба дар дегим андохтум. Иҷа хай дар наворум боша хемахем омадай. Духтаро ман хемахем хӯрдаистам. Ӯ чизе ки ман истифода мебарам результат шадиду мақсад ҳамура шумода тавсия додистам. Барои одамое ки жулудкашон касалай ҳамин хемахем беҳтарин будай. Ман истифода бурдум духтаро, беҳтаринай. дӯстони азизум, иҷода боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. И хоҳарҷони мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атомӣ духтаро беҳтарин корай, беҳтарин маҳсулотҳо дора, коруш боша осонай. Фақат дар 6 моҳ як маротиба шумо харид мекунед духтаро. Бали шахситон дар иҷа намесӯзад. Бор гирифта хона ба хона намегарден. Фақат якта телефони интернетдор дар корай, онлайндор боша шине кор кунед. Тамом духтаро. Баъд духтаро дар Тоҷикистон ина ҳуишидай метонен ки бор заказ кунен, ай ҳами Тоҷикистони худмон боша боракотона бе ягон мушкилӣ гирен духтаро. Кадоме ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда ба хоҳарҷонмон нависен. Шуморо боша бепул регистратсия мекунад, тарзи корро ҳамаша мефаҳмонад, шуморо боша ба ойлики баланд мебурорад духтаро. Марҳамат кунен. Ина иҷода боша зелена гирифтум хай, тоза кардум, шуштумша, реза кардагиму ман дар ҳамаи хӯроком нимша дар даруни дег меандозум, нимша боша баъди кашидан дар даруни косаҳо меандозум. Иҷа хай хӯрок ман қариби тайёршавиш буд. Хай тайёр шидак, ба киштумша газа мондум, барои чӣ ки Тоҷикистон беҳад ядрӯза гарм шидагия. Мақсад хӯроки гарма хӯрда намешада, камтар ширгарм кишид. Баъд иҷа кашидим дар косаҳо. Ин аҷа боша дӯстони азизум, хӯроки ман кадагӣ тайёр шуд, дар косаҳо кашидумша. Баъди боша бархидни пирожнӣ кадагиум, иам камтар хай навор карда будум. Ин ҳамин формочкае ки мебинен, бисквити пирожнии ман дар ин ҳами пухтагиум дӯстони азизум. Иҷа хай ид ки буд, пухтупазу бисёри бад буд. Ман ду шавқов накардам, ҳамин пухтупазое кардам. Баҳри шумо хай кам-кам навор кадагиум. Дар влогом боша пирожнии бисквит бисёри бадай барои ҳамун навор накарда будум. Бовар кунед вақтам нашуд ки ман навор кунам. Иҷа хай бисквита тайёр кардагиум, маҳсулотшо инҷа мондагиум ки чӣ дар корай. Баъд крема тайёр кардагиуму бисквита баъди хунук шуданаш ду булак кардагиум, дар қабатош боша крем шакидагиуму баъд ҷем тайёр кардаги будум. Ҳамун ҷемам кардагиум айболошону баъд бисквита бо айболош крем кардагиуму хай украшат кардагиум ба. Ҷеми тайёр кардагиум боша ин ҳамиайда, ай олуча тайёр кардагиум да. Ман дар холодильникум ай ҳамаи меваҳо боша шакар зада мондагиум дар морозилник. Вақте ки пухтупаз кунам, мақсад чизе ки дар корай, ай ҳамуно истифода мебарам. Иҷода боша пирожнии ман ҳам крем кардистам, соат 2 шаб будак. Ҳам боша бисквит пухтагӣ будум яктаи дига кулула барои торти рӯи дастархон. Ҳам дар як шаб ҳам ин пирожниро кардагиуму ҳам торти кулулама кардагиум. Ин иҷода боша пирожнии макадагӣ тайёр шуд. Не ки пирожнии беҳтарин буд дӯстони азизум. Иҷода хай кадоме ки мақсад маъқул шуда бошанд пирожнии макадагӣ дар комментария нависен. Як рӯз бекор кишидам, бо ай ҳамин пирожнӣ иншоаллоҳ мекунам. Ин иҷода рӯи дастархонда хай бурида монда будум, беҳтарин буд. Баъд ҳавлои сафедак кардагиум. Ин иҷаам камтарак хай навор кардагиум. Барои ҳавломон боша айнам хеле хазарро истифода бурдум. Инам хеле хазар дар кораю, сахарни пудра,
баъд ванилин дар кӯраю орд дар кӯрай. Иҷа ба рӯғана ҷӯш кардум, дар дуруш боша орда андохтуму ба камтар тафт додуму гирифту мондум хунук шуд. Баъди хунук шудан боша, баъд каф задум. Иям хай навурмам дар шав дигар рӯз кардум, дар шав кардагим торик омада камтар. Баъди каф задан бовар кунед ки кафзаниш қинди бадай. Баъди каф задан бошад, ба гирифтум хеда паднос рехтум шаю, ба ай болош сахарни пудраю чормағз кардум. Иям хай ҳавлаи беҳтарин буд. Дар даҳан меандозӣ, бовар кунед об мешавад. Чӣ пухтипазе ки дар ид карда будум, насиб иншоаллоҳ, худо розӣ боша, бо якта якта ҳамаям ноҳе мепазам вақтҳои бекорим. Дӯстони азизам, иҷода боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, дӯстони меҳрубон.